ассалому алайкум тамошобинони азиз. Тайёр мекунем як намуд торти медовиро. аз маҳсулотҳо ба мо лозим аст: асал, сода, рӯған, шакар, камакак намак, разрихлител, тухм ва орд. шакар, равған ва асалро дар буғи об ҳал мекунем. тухмро ҳал карда ҳамроҳ мекунем. содаро андохта дар муддати 1 дақиқа ҳал мекунем. аз буғи об гирифта камакак хунук мекунем. разрихлител ва намакро дар орд ҳамроҳ мекунем. дар қиёми тайёр кардаамон ордро ҳамроҳ мекунем. ҳамин тавр атолаи сустакак тайёр кардем. акнун онро печонда дар яхдон то 1 соат мемонем, то ки хунук шавад. хамири мо ҳам хунук шуд. акнун онро қисм ба қисм ҷудо мекунем. ҳамин тавр якто гирифта тунук мекунем ва мондагиашро дар яхдон мемонем, то ки суст нашаванд. коржиҳои ман тайёр шуданд барои торт. шумо метавонед ки ин намуд коржиҳоро пешакӣ тайёр карда, кадом вақте ки вақт ёфтед
торт пазед. муҳлати истифодабарии онҳо хеле зиёд аст. танҳо дар ҷойи салқин ва қоғ нигоҳ доред. акнун кремашро тайёр мекунем. барои кремаш ба мо лозим аст сметана, шакар, ванилини сахар, крахмал, тухм ва дар охир рӯған. ҳамаи маҳсулотҳоро якҷоя карда алараш мекунем ва дар буғи об мемонем. қиёмӣ кардагиамон ҳамин хел сахтакак шуд. акун инро хунук карда баъдан сливочные масларо бо миксер лад дода як қошуқ аз қиёми сметанаи кардагиамон меандозем. ҳамин тавр тортамонро ба охир мерасонем. шумо метавонед бо табъи дили худ ороиш диҳед. тамошобинони азиз, ташаккури зиёд ки то охир моро тамошо кардед. хона ободу сарбаланд бошед.